салом алейкум дӯстои бародарои гиромӣ. ҳар нафаре ки мехоҳад ки мошина арзонтар харад, ташкилоте ҳаст бо номи Копарт. дар тариқи онлайн мехаранд ва мошиное ки аллакай дучори садама шудагӣ ҳастанд, бо ҳам хотир арзон аст. ва бубинед ки аллакай ин чи аст сӯхтагӣ аст. ҳамин сӯхтагиҳое ки мебинед арзишаш аз 50 то 100 доллар аст. ба фикри ман ин шояд ба металлолом равад. ин ҳам хеле сӯхтагӣ. сӯхтагиша дидам. сӯхтагиш барои ман ҷолибам нанамуда бошад, аммо ҷалб кард. ва ҳозир аллакай ба дигар мошинош мерем ки дигар мошино чӣ гуна ҳастанд. хеле як мегзарам мисол медем. ин ҳам хеле мошинои задагӣ ҳастанд. як тарафаш ина капот, бампери пеш, камтар дар. агар ҳамин дар худи дилерон мерад 30 000 доллар бошад, аллакай дар инҷа ба арзиши 10 то 15 000 доллар гирифтан мумкин аст. яъне ки нархаш я 2 баробар 3 баробар арзон мешавад. вобаста ба чигунагии мошин, чӣ қадар шарта нахӯрда бошад, ҳамқа қиматтар аст. ин ҳам хеле мошиноҳое мегиранд ба дигар Грузияу Украинау ҳар ҷое ки имкон дорад мефиристанд, дуруст мекунанд, баъд мефурӯшанд. ин буд як намуди кор дар амрико ва як бизнеси муваффақ.